Ин шароит зиндон мекарданд. Гоҳо дар як бочкаи оҳанини ҳаҷмаш як дутонагӣ то 8-10 нафарро андохта, дари онро қулф мекарданд. Зиндониёни бочка аз гармии тоқатфарсо, нарасидани ҳаво ва бӯи гази наҷосат нафасгир шуда мемурданд. Дар шаҳру ноҳияҳои Рашт, Лахш, собиқ Ҷиргатол, Нуробод ва Ваҳдат васеъ истифода мебурданд. Чандин адад аз ин бочкаҳои оҳанин, ки ҳамчун зиндони наҳзатиён истифода мешуданд, ҳанӯз ҳам дар он минтақаҳо ҳамчун муҷассамаи зулму истибдоди ин гурӯҳи золим боқӣ мондаанд. Вақте ки гурӯҳи террористӣ, Ҳизби Наҳзати Ислом, баробари Мулломаҳрам моро бурда дар бораи қишлоқи Каратегинский як бочкаи 900 литра дар даруни ҳамон маҳкам кардан, почаҳода наручник мезадану дар дастҳом наручник мезадан, ҳам хел мепарафтанд. Мулломаҳрам, ин командири Ҳизби Наҳзати Ислом, бисёр бисёр зад, таноҳои сӯзонд, дастҳои сӯзонд. Писаримро бо куни автомат дар тори сара зардоб гирифт. Мо бурда дар Қараболо, баъди ду бор оператсия чиданам наҷот дода нашид, ҳамин хел нобуд шид, рафт. Як лаҳзае дар хотири ман нақш бастааст, ки кӯдаки синни 12сола Оятло муддати 3 рӯз дар ҳамин хел бочкаҳо бо сардории гурӯҳи мухолифин, ки қаноти Ҳизби Наҳзати Ислом буд, Мулло Абдулло, ба дар ҳамин хел бочка дароварда, охирон рӯзи сеюм ӯро ваҳшиёна дар ҳамин хел бочкаҳо ба қатл